барқи пенҷаб ҳаёти шуморо равшан мекунад. дирӯз ман ӯро бори аввал дидам ва дарҳол ошиқ шудам. ин суриндер аст, шогирди беҳтарини ман. майлака аз шиносои хурсандам. хай. ман ҳам ҷи, ман ҳам. эй, чӣ кор мекунӣ? мӯйлаби маро нарас. натарс сури, мо мӯйлаби тӯро намегирам. салом ҷи, ман Тани. номи ман бошад қаҳрамон. чӣ? раҷ.